Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаги сиҳату саломат ҳастед. Тамошобиноне ки нав ба канали мо пайваст шуданд, хуш омадед мегӯям. Влоги имрӯзамонро аз чунин наворҳои зебо сар мекунем. Инҷо настинка барои ман аз сирень анами хел букет сохта омадааст, гулдаста сохта омадааст. Беҳад хурсанд шудам. Беҳад бӯи сиреня дӯст медорам, беҳад бӯи баланд дорад. Апаву хоҳарони азиз, инҷо мехостам оиди кори ширкати Атомӣ барои шумо маълумот диҳам. Онҳое ки кор карданиянд ба командаи худ даъват намоям. Занҳое ки аз Тоҷикистон регистратсия мешаванд, яъне номнавис мешаванд бо паспорти тоҷикӣ, натарсида духтаро регистратсия шавед. Шумо метавонед маошотона гиред через Қирғизистон. Айни замон Қирғизистон бо Тоҷикистон шартнома дорад. Шумо низ метавонед маошотона гиред. оиди кор ва фаъолият кардан дар командаи мо марҳамат ба рақамҳои рӯи экран нависед. Инҷо бошад духтаро, кори ман сар шуд. Ҳамагон медонед ки ман дар ширкати Атомӣ кор мекунам ва ҳам дар хона бо тарбияи фарзандон машғул ҳастам. Абед мепазам, выпечка омода мекунам ва ҳамаашро кӯшиш мекунам барои шумо навор кунам ва умедвор ҳастам ки аз наворҳои ман барои худ як мотиватсия мегиред. инҷо бошад барои абед ош омода карда истодам ва ҳам хеле ки гуфтам Ҳусейнҷонам азаш нест, бульён тайёр карда истодам бо мурғи хонагӣ. тамошобинони азиз, имрӯз оша палов ба пухтанӣ будам, лекин беҳад ҳаво боронӣ, ҳаво абр кардаги, ба ҳамин хотир тасмим гирифтам ки дар газ мепазам. барои имрӯз як намуд кекси болаззат омода мекунем. Барои ин ба мо апара пешакӣ тайёр кардан лозим. Апара ин дрожжи кати, шакар ва камтарак орда якҷоя мекунем. Дар муддати 5-6 дақиқа тайёр мешавад, яъне об мешавад ҳамин дрожжи ва апара баланд мешавад. Баъд хамира мешӯрем. барои апара ба мо 30 грамм дрожжи лозим аст ва як қошуқи майдача, 1-1.5 қошуқ шакар лозим аст ва камтарак тақрибан 2 қошуқ орд илова мекунем. апара тайёр мешавад. Шир бояд гарм бошад, гарм кардаги бошад, он қадар гарми сӯзонан нест, миёна ҳол бошад. ана духтаро камтарак орд илова кардам, 1 қошуқ тақрибан ва акнун барои кекс ман ингредиентҳое тайёр кардам. ба мо 3 дона тухм лозим аст, хамирба, ванилин, сливочное масло ёки маргарин, шакар, орд, намак камтарак, ана ҳамин ингредиентҳо лозим. кекси мо начинка кати мешавад духтаро. Начинкае метавонед аз гӯшённи молоко кунед. Ман бошад топинг молочный илова мекунам, какао кати. Метавонед ана ин гуна манго кати ҷем илова кунед. Метавонед аз ана ин гуна илова кунед клубника. ин акнун аз худатон вобаста, аз аҳли оилатон чиро дӯст медорад, аз ана ҳамон вобаста аст. ман имрӯз ана ҳамин кати проба мекунам. духтаро, ана апараи мо тайёр шуд. Бояд ана ҳамин хел баланд шавад. акнун барои хамира шӯридан орд мегирем ва ҳамаша якҷоя мекунем. равған, орд, шакара, хамира мешӯрем. ва дар муддати 1 соат 1.5 соат хамири мо тайёр мешавад. хамири мо чӣ хел тайёр шуд. ҳозир акнун камтарак равған мекунем ва кексамона формировать мекунем.
ин аз сабаби эконом кардан не баъзан ман вақте ки начинка илова мекунам духтарон менависанд ки эконом кардед кам илова кардед. Ин барои аз даруни хамир баромада насӯзондан ман камтар илова мекунам. духтаро ин кексҳо дар муддати ним соат ё ки 20 дақиқа дар растойка меистад, баъд дар тафдон мепазем. ҳозир мепӯшем. инҷо духтаро кекси мо тайёр шуд. ҳозир камтарак хунук мешавад. аз дохили форма мегирам ва бурида барои шумо нишон медиҳам. духтарои азиз, ман хӯроки нисфирӯзӣ омода карда истодам. ҳозир компот тайёр мекунам аз меваҳое ки камтар мулоим шудагӣ ва як дона апелсин илова мекунам. инҷо бошад борщ, зеленый борщ тайёр мекунам духтаро. мурға аввал грудкаҳоша мегирам барои котлет, барои тифтел, ин хел ҷойҳои устағондораша бошад, барои борщ ё ки суп илова мекунам. ҳозир аввал духтаро карама майда мекунам барои борщи зеленый. камтарак замороженный клюква илова мекунам, беҳад фоида дорад. як дона киселе ман оби хунуккатӣ омехта кардам ва дар ҳамин дохили кастрол мерезем. шакар илова мекунем. дар назди тиреза мемонам ва то омадани фарзандо компот хунук мешавад. Да, большую. духтаро ҳамин гула туваки калонба шинондагӣ буда. баргҳояша бинед. ҳозир ҳамин барга мебурем ва аз фикс прайс специально ҳамин хел удобрение барои гул харидорӣ мекунам. Всё, да? Да. А тот? Этот, вот этот тоже давай срежь. Все. Это выкидывай. Средства куплю, обработаем и нормально будет. барои суп духтаро сельдерей кандем. сельдерей беҳад супа болаззат мекунад ва ҳам фоида дорад. хулоса супи имрӯза ба пуррагӣ аз сабзавотҳои агарот мешавад.
инҷо хӯроки ман омода шуд. духтаро, влоги имрӯзаи мо ҳам ба охир мерасад. то наворҳои оянда, худо нигаҳбони мо ва шумо бошад.